Бишинем, кани Сиёвуш. Мана гап занем анҷа. Салом Шабнамхон, салом. Салом алейкум, салом. Раҳмат, соз. Шумо чӣ хелен, созен? Салом, азиза. Да, иста салом го. Не, нарасен ихе. Мана апаша съёмка кунем. Салом, салом. Наз, худо ба шукр, Шабнам. Шумо чӣ хелен, созен? Салом, Малика. Салом аз Москва, салом. Салом. Хуш омаден, хуш омаден. Салом аз Москва. Наз, худо ба шукр, созам. Ман ҳамҷа нав эфир мекунам. Гуфтам ки Сиёвуш овозаш буромадак. Кани наскиё Сиёвуш, наскичош кани? Апаҷон, ракали куда донаги нандоза. Ҳеҷ кор намекунанд. Ман бисёртар рогалика ҳеҷ намеандозам. Ягон хайр мавиз бошад, бо бамаза мешавад, лекин набошадам ҳеҷ кор намекунам. Хелам бамаза мешавад. Камтар ширинтараш кунанд, ҳеҷ кор намекунанд. Эх, худои ман. Камтар шумо до печенитсион. Мо ба маништа шимона Сиёвуш. Ёки ба маништа намешта. Ҳай, бахшиш, тамошобинони гиромӣ. Намемонанд кӯдако. Чӣ ин эхел шуда? Ана. Хуб, тамошобинони гиромӣ, куҷо додам ман? Рогалик, да? Ха, ҷавоб додам. Салом аз Новосибирск, ман зан ҳастам. Салом, салом, дугона. Салом, Сумая. Салом аз Самара. Раҳмат, соз, худо ба шукр, шумо созен. Салом, апаҷон, ман Фаридчеҳра, салом. Салом, хуб, худо ба шукр. Ҳа, созан, худо ба шукр, кӯдакон наз. Сиёвуша нав пешта я тарелка печени мондем, омадем ису. Саломат бошед, азиза. Салом аз Екатеринбург. Майли, шози Сиёвуша нишон метиҳам. Набинен, ман беруна гуфтам нишон дим, чӣ хел борон. Не, ҳозир ҳама хел, бисёриҳо ҳама хел мони шавҳарашон кати ё бачашон кати медароянд. Салом, раҳмат, соз, шумо созем? Калон мешаванд ку кӯдако, бо мегӯянд ку кӯдаки кас тезтар калон мешавад, ҳамин хела. Ҳозир яку бо дандонҳои болош буромадестай, барои ҳамин бисёр ба инҷиқӣ кадестай. Майли, Шабнам, чӣ савол доред? Нависен кани. Насиб, иншоллоҳ, видео ҳамин рӯз ман якта видео монтаж кардам. Насиб, шаб загрузкаш мекунам, пага бинам, баъд мемонам шаб. Гудакотон созан, худтон чӣ хелен? Нас, худо ба шукр, ман аз Сиёвуш каси Нилуфар ҳар ду шишта. Чӣ ба тарелкоя чаппа кади, Нилуфар? Моям айқафои ҳамин кӯдако. Салом. Ҳо, борон. Не, борон задистай. Чанд қад шуд, ки борон? 2 соат шуд, 3 соат шуд, борон задистай. Салом, худо ба шукр, нағз ҳама каса. Ман ҷавоб додастам ку шумода. Салом, апаҷон, аз ғарибӣ чӣ ҳол дорем? Созем, саломатӣ, нағз. Худо ба шукр, ҳама нағз. Шумо соз, асос шумо ғарибида саломатиҳоя эҳтиёт кунед, нағз бошед. Шед. Салом аз Новосибирск. Салом, якум бор даромадам эфиртонда. Салом, салом, апай Нилуфар. Салом. Шумо да карантин нест? Не, азиза, мо да карантин нест. Коронавирус нест, барои карантин нест. Не ки ман Нилуфара садик набурдестам. Сартема қабдам. Хонада хубтараш над гуфтам биёен. Одамам хе мекунад ба. Апай Нилуфар, созен, худо ба шукр, соз. Сиёвуш то ҳозир чӣ ба катагӣ карда гап мезанед? Ман катагӣ кардистам дар назари шумо, Нилуфар? Апаҷон, ҳамон дар мезанам шо ҳозир, Нилуфар. Апаҷон, ҳамон дар влогатон ширатон тагаш сохта буд, ба тагаш рӯған ҷалб кунем. Ҳа, намедонистам ман ҳамин хел ки рӯған кунем, начаспад. Барое ки ман ҳама вақт ҳамин дегда кунам, агар мечаспад. Яктаи дига кастрюлька дорум, вайда мекунам, намечаспад. Ки вайда нағза, барои ҳамин ман фақат ҳавайда мекунам. Не ки вай ҳамун рӯз авқот доштак, барои ҳамин ман дегда гуфтам пазм кардем. Нилюшка манҷо хулиганӣ кардеста, ин абити хоб нарафта, барои ҳамин хулиганӣ кардеста. Чӣ хел борони хушрӯ майда майда задеста, ҳаво тоза, нағз. Нағз, худо ба шукр, созан мана ҳардушон. Хай, Сиёвуш дате охи. Чӣ нишон додам, шитян. Салом аз Москва. Салом, салом, сози, хуби, кӯдако созан. Худо ба шукр, нағз, шумо соз. Апаҷон, ман влогои шуморо такрор ба такрор тамошо мекунам. Раҳмати калон, ки тамошо. Салом. Барои чӣ пеши шавҳаратон намерен? Ҳозир ҳама границаҳо, ҳама ҷо маҳкам, чӣ хел ягон ҷо рафта намешавад. Барои ҳамин хубтараш ки границаҳо кушода шавад, насиб, иншоллоҳ, баъд шавҳарам биёяд, нағз. Манам борону нағз мебинам, барои ҳамин трезаи кушода мемонам ҳама вақт, ки ҳавои тоза дорад. Не ки ҳамин хел борони хунук, ки худ мегӯй, ки ягон қишлоқ тарафҳода барф задеста. Ман зан ҳастам, хонам дар Махачкала, биёед меҳмонӣ. Шумо Махачкалада зиндагӣ мекунед? Нағз ку, насиб, мерем. Хонамона чанд пул гирифтам? 250 000 сомон. Салом. Не, сай Нилуфар, шумо бо фарзандон танҳо зиндагӣ? Бале, ман кӯдако кати танҳо зиндагӣ мекунам. Очамшон фақат буданд. Не ки ҳозир бо келини худшон омадагиай. Келиншон низ дута кӯдаки майда доранд. Барои ҳамин хонаи худшон наместанд, ман хонаи худамда, тамом. Салом. Чӣ салом а Красноярский. Ман ҳамеша видеоҳои шуморо тамошо мекунам, шод мешавам. Раҳмати калон, ки тамошо мекунед. Рухсора бону, салом, салом, Амина бону. Раҳмати калон. Дигар занҳоям оз бисёр, занҳо бисёр шудагӣ ҳастанд, ки канал кушодагӣ ҳастанд, ҳам влог мекунанд, ҳам пухтупаз. Пешвақт оқа влог набуд, ами ман каси апаи Хосият қариб ки будем, ҳозир як гала шудагиан, ман бисёриша тамошо мекунам. Ита суст гап мезан, смсро намехонӣ. Чӣ ба ман хондестам ку? Хай, ҳамагал ман суст гап мезанам, айн тез гап зада наметонам. Нилуфар, марҳамат. Илоҳим набошад Тоҷикистонда вирус. Бале, илоҳим набиёд, ки беҳад душвор. Ҳамин рӯз рости гап ман бозори Панҷшанбе рафтам харид карданда, маҳсулотҳо 1 сомонӣ не, 3 сом, ҳайрон шудам. Бозори Панҷшанбе рафтам, ман беҳад қимат маҳсулотҳо, ман ҳайрон шудам, ки наход як чи ҳам хел як якбора нархаш то ҳамин дараҷа. Як ҳамин ман сиёҳушта памперс мегирифтам, 100 сомон буд блокаш, ҳозир мерам, 115 сомон, 120 сомон як блок памперс. Чӣ ба ман хондестам ку нависондагиёям? Ман кати дугона майла, шуба не, дугона мешам кати шумо. Хиёлтон катагӣ мекун, намедонам ман чӣ хел катагӣ.